Алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Ждем UFC, иншаллах, брат, иншаллах. Бой намедонам, бой ке? Бой пага. Не, серьёзно. Насим, иншалло, 2 моҳ да. 2 моҳ дер нест? Не. Иншалло. Моҳ, 1,5 моҳ пас, иншалло. Ва алейкум ассалам. Акай Берус Остинҷак. Как ты? Алҳамдулиллах, нормально, брат, как зали Сенфорд, иншалло, я 4-5 рӯз пас мерем. Майами мерем, ози Вашингтон даем, Майами мерем я 4-5 рӯз пас. Ва алейкум салам. Акай Фирик. Акай Фирик мега. Акай Фирик мега, кай ки тброй гарм мекунад, кай ки, короче, будрой борон сар. Барон хоз мара катиш гардонда саде ягон ҷура мошинша нав мойка кардага, мошин чиркин нашавад. Иншаллах, иншаллах, брат, зайдем в UFC тоже. Не за горами, скоро, иншаллах. Your call has been Акай Берӯз, бихе биё Америка, биё. Инҷои зур дар Америка мо гаштем. Салому алейкум, бародар Казам. Зал ози дин омада буд охи. Ҳамин рӯз машқ кардам, я машқ кардам саҳар. Ҳозир аз 3-4 рӯз я машқӣ мекунам барои акклиматизация. Исусу камтар режими хоб али шудаге. Я 4-5 рӯз баъд, иншалло, я ҳафта баъд машқиро сар мекунем. Валлоҳи, кайме намедонам. Салому алейкум, ва алейкум что, брат, зашел. Иншаллах, брат Нурулло, когда бой? Бой, иншаллах, в июле. Хушрӯй шуда. Мардак бояд хушрӯ набошад. В Америке фоткаются с тобой, брат? Ну, пока так. Ну, многие не знают то, что я сейчас тут. Заляканами. Не заляканами. Чё меш, алҳамдулиллах. Мо дуогӯи шумо гап нест, брат. Иншалло, иншалло, моро ҳамин барои UFC омадагем ҳаминҷа, ки ҳамин ҳама кӯшишҳоям яка барои ҳамунҷа инами, иншалло, дуо кунед ака Фирик шери нарай, ба худо гарани дастгирӣ бисёр кардистаед. Иншалло, скоро будем в UFC. Ака, иншалло, обещать кардагиам ака менеҷеру акай Фирика, ки бояд моҳи июлда, иншалло, подписать кунем. Я докажу, что мы таджики сильные. Мы и так сильные, брат, и иншаллах еще докажем. Акай Салима хабаргирӣ, родной, салом уж брас. Гап нест, иншалло, дина катакай Салим гав зада будем. Иншалло, шаҳршон брем, обязательно мерам хабаршон гирам. Кай Нурулло ташнаи бой худем. Ай, чӣ хали ташна ёд кардам бой занира. Кинг Фарух, акай Фарух, соз тинҷ ака, салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Не ки Америка ҳама ҷош савза, чӣ бака? Америка ҳама ҷош не, неки. Не, охи Туи моли оя мебарам, номаш Бачо Лас-Вегас мерем, насиб UFC бой ба. Бой дар Лас-Вегас ра агар унҷа вообще пустыня. Бахто. Ҳеч надорам унҷа қариб. Унҷа фақат ҳамин казино, пазино, зданиҳои баланд. Ба инҷа ёд мекунем. Флорида мерем, фақат палмая мебинем. Дига намебам, намеом, чо намеом. Иншалло. Як тоҷик дар UFC. Иншалло, иншалло, скоро. Чингиз, салам алейкум, брат мой, как ты? Муина дидӣ? Ҳо, Муина дина рафтам спарринг дошт дидам. Зур тайёр шудеса, иншалло, бояд победа кунада, иншалло. Алейкум салам. Ануш, ва алейкум салам. Соз назир адна. Куҷо рафтис? 24 соати ров нашуда акай Фарух ба номи Аллоҳ ҳеч нахӯрдам. Дида дар хона акай Фирдавс чиз дид, чиз ки хӯрдем. Фархкоме? О, короче, ай ҳозира мара диета кардеста, бойна машқ кардем, нав мерем, ай саҳара як дона кофе кати чӣ хӯрдам ака? Чиз кимчи? Чимчи, короче, як чиза ки майда, кати як кофе хӯрдам, тамом. Намебарам, мега оли диета ка. Веса контрол кардан накор. Ту чӣ масхара, UFC вая? Чӣ серьёзно? Ай ҳозира мега бояд 80 кило шай. Ака Фарух рӯзи панҷшанбе мебиём иншоалло, ака Фархко. Рӯзи панҷшанбе Нью-Йорк музикая мехонӣ ку чӣ буд? Иншоалло. Нью-Йорк. Чӣ мега, чӣ мега? Мекушад чӣ? Мекушад ва агӯшнагӣ. О, ака, худо. Нью-Йорк. Ака, худованд қувват, раҳмат, родной, азор омадаматон дам. Дуо бош. Кимчи бало. Ака, худо шерина, гап нест, шерина, родной. Ака, нур мешинос. Ака, Нилуфарра мешиносам, ҳамсинф. О, вес кардан осон мешад бек. Ака Фармаса вес кардан осон мешад бек. О, иншалло, ака икон ози пешай бой бой. Гуфтес аги ман туя голодовка кардестам, барои ҳамон осон мешад. О, ягон диетолог мегирем пешай бой да, иншалло. Ҳамихда да UFC бинам баъд тамом ака, иншалло. Иншалло, родной. Додар ҳами камтар муина ба ёрдам мекард. Дина ма дидам ама тренер ёрдам бачаҳо ҷамъ мекунанд, ма ёрдамаш карда истодам, иншоалло формаи зурдай. Мо катока UFC гап нест, иншоалло. Ина тигра, ина чӣ гапе дорӣ, инам бояд ҳал кунад корро, инам. Кай охи, кай контракта мегирӣ? Баъд 50 миллион бор ҷавоб додем. Мегирем иншоалло. Иншоалло. Успех любит тишину, гуфтани гап. Се-чор рӯз баъд встреча дорем кати ҳамон. Се-чор рӯз баъд Нью-Йорк мерем, бача. Хам встреча надорем кати ино менеҷер. Неки мешада. Ина ака Фарух занг зеста. Зеби UFC дорем, иншоалло, брат. Ао, анушо кади. Акай Фарух. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалом. Брат тоже на связи. Салам алейкум, брат. Ҳазор одам нигоҳ дора, ягон чӣ бугӯ. Ассаламу алейкум всем, кто нас смотрит. Тигр, акай Фарух яке бародарои беҳтарин. Акай Фарух ҳама медонам уже. Хищнико чико кардастем? Ман навай совещание буд. Ҳичи хӯрданӣ наметаи, ба худо мурдам гушнагида. На, ба як зорам нола хӯрданӣ бурдеса. Желудкам сини ақиб да зада. Фирдавс, ҳамун гапу чап. Ака, гапу чап медонам, мо маслиҳат кардаги будем. Ба худо гӯ. Оли маслиҳат кардаги будем. Мо пешагӣ қадим Фирдавс маслиҳат кардаги. Охи хали голодовка бадам не, охи мурдам гушнагида 24 соати ров нашуд ба худо. Ака бой маям накун, накун, слишком бад. Боз ҳама мегаи Фирдавс ҳичи намедонад. Бад Не, Фирдавс мета. Фирдавс шери наре, просто диета кадесай мара. Мақсад фикр накунед ки Фирдавс бечора 50,000 доллар, бача нормально двигается он, короче. Акай Фаррух чо кади? Ролтон. Вай, хай гуфтум майли авқотш гирум. Хушрӯ машқ кард наки ма? О, хушрӯ машқ кард, хай гуфтум заст. Дина омадам ирӯз резка машқ кард мака, дидӣ? Га 81 500. Адам мепурсам веса 82 81. Да Москва гуфтан ҷанги намегӯям. О, вес веси 90 бошадам 81 мегам. 82 81 постоянно. Стабильно. Стабильно. Қап мака. Ту чӣ мегӣ? Ранги худам? О, куҷо омадаем? Мана ҳалалгас. Кани ҳалал? Ҳалалгас. Так куҷо ҳалал нависӣ? Вот, братья, братья передают салам вам тоже. Всем салам алейкум, Мухаммад. Самый большой билет бизнес. Кай, кай ту мара билет бигирӣ, ку мара самолёто да намемонам бағда. Чӣ хали одами ту. Дурӯға нагӯ. Машалла, ина ина бародаро ҳам ина акай сози ака тинҷи. Тигр. Афганец, салам алейкум, брат. Акай Муҳаммад. Эй, ина 1100 одам нигоҳ дора, ина 1000 раҳмат ба акай Муҳаммад. Ами агар намешуд мара дар самолёти Америка намемондам барои аз справкаи ковид. Авиабилети 24. Авиа озир я рекламат мекунам ака парту мара чита сайта. О, лодка подка верблюд, короче, аз пазам билет мегирад, она я девона. Аз паз. Рафтем. Аймор аби шава э. Аймор нишон тим? Братан, аймор рӯза. Озе. Бо ман нишон додистам, представить ки. Ина, аймор рӯза. Ҳаво, ҳаво то чотке. Ма пага сар чиз пага шав Қазоқистон мепарам. Э, чизо шуда ки дака? Чотке. Не ба худо. Бурук чи бурук? Чотке. Э, хай бугу чӣ бай хали гуфтаи чи? Хит кардӣ чизи сафед пӯш кардӣ буруки сафед. Чизи сафед пӯш кард буруки сафед. Э, акай Муҳаммад, чӣ ба механдӣ? Ҳа, ман фаҳмидам. Бо наскиҳои сафед напӯшӣ. Вай мисти личный стилист акай Фаррух? Ман мефаҳмам охи, сусуро аз бидаи сурат. Рафтем. Бародаро, Аллоҳ нигаҳбонтон.